салом алейк бачаҳои тоҷик. Ман хайда ғарибӣ будам. Навина Тоҷикистон омам. Як ҷоя хонаро ремонт кардистам. Ман имрӯз дигар мухлисои реперисто будам. Шон Мс, Исмаил, Ралик, Барон, Марон, ҳама касак мухлисотон будам. Не ки шумо ирӯз 100 ба 1, 10 ба 1, 6 ба 1 гуфтем. Ман ина навай чиқриканӣ биромам. Биё ба ҳам бефарагӣ 6 ба 1 қатитон мезанам. Шон Мс хеле накохӣ. Накне. Ням бача мега ки кепката пеш бикаш нашносад. Ма кепкама пеш намекашам Шон Мс. Матра ҳамчун бародар мегум та ки 6 ба 1 мардагор визов доди. Биро биза. Исмаил там 100 ба 1 мегӯй. Ку марда ки биро 100 ба 1 биза. Не ки зуру нарасид биё 1 ба 1 бизанем. Батла. Ҳамад биромадаен 6 ба 1 мардума шайтонӣ када ними халқа сумшак меканен мехрен. Ма я ютуб медурам 10 дирами мара мегирӣ. Накнени тари бачаҳо. Не ки кадомид марда ки биро батл бизанем. Хеле накнен охӣ. Нам брачкам не ки нав студентай мега аканаки кора. Ма гуфтестам ку бечора суми ролтон шад мердоя ютубда батл тамошо мекунад. Нахош шумо ҳам хел кунед. Шон Мс ай пишти батл, ай пишти репот соҳиби зиндагӣ шидӣ, соҳиби пул шидӣ, соҳиби зан, соҳиби хона, соҳиби ҳамаи чӣ шидӣ. Там Исмаил соҳиби ҳамаи чӣ шидӣ. Мардаки калон ақл надорӣ ки хай 100 ба 1 визов метӣ. 100 ба 1 ҳамун мардаки визов мета ки меброя мезана. Накунем бародарои хеле. Кадомид ки мардаки биро биза. Хеле визов пизов набоша байнтонда. Шумо тоҷикен ку мегӯ ма тоҷикам одами тоҷдор. Як китоби адабиёт барои 3 нафар буд. Ана мардак хондӣ биро ответ чабте ҷавобша 100 ба 1. Хай зинда бошем панотон ба худо. Ба қарибӣ бо меброя батли ма. Хай агар форатон лайка биҷиқен. Не ки на форатон аҷиқен. Ма дастуми шумо дакор неста бародаро. Худам иншоалло худо хоҳад чиқри арасот дорам да Москва. Биканам авра суми арасот мешава. Зинда бошем.